Салом ба ҳама тамошобинони азиз. Мо имрӯз соатҳои где-то 5 бегоҳ буд. Ҳамин тез спонтанно ҷамъ шудиму роҳ бабромдим. Мо Ӯзбекистон барафтосем. Мо оилаи худомо ва дута додарам, ки як мошин шуда рафтосем. Инҷа камтар аз роҳ видео карда будам. Анакнун мо уже границаи Тоҷикистону Ӯзбекистон ба омадем. Гузаштем границая, рафтосем. Худо хоҳад, баъди 2 соат рафта мерасем. Пошли. Амир, смотри. Сари каса 70 сомона, не? Идем вот сюда, Амир. Иди туда. Ҳамеша где-то соатҳои 9 шабона мо омада расидим шаҳри Ангренба, хонаи тағомба, ва маслиҳат кардем, ки саҳар ягон дача снимать карда дар кӯҳ, дар боду ҳавои тоза, ҳамаи хешовандон ҷамъ шуда дам мегирем, шашлик мепазем ва чақчақ мекунем гуфта, чунки дар як сол як бор мебинем мо дар ҳамин моҳи август. Анами хел маслиҳат карда, мана саҳар ҳама мо роҳ ба баромадем, где-то ним соатина роҳ, ҳамин дачае, ки дар назди кӯҳ снимать кардаги мо. Анами хел бурафтосиям, шумоба кам-кам видео мекунам. Салом алейкум ҳамава. Мо Ӯзбекистон омдагӣ, шаҳри Ангрен. Мана хел кӯҳ ба омдим дамгирива, инҷа номаш Лашкарак. Ҳама хел боду ҳавои тоза, салқин. Кӯҳҳо худи вай чизе бо ин шаҳристони Тоҷикистон бо ин. Мана инҷа якта дача снимать кардем. Ин ваяш объявление када мондаги. Ҳозир дурнаша нишон метиҳам. Сета мошин ки омдим мо, 4 мошин одам омдим. Такси бурафт, мошинаи худомон омдаги. Инҷа тарбузомо истодааст. Ин вай видаш почти мана мехелда хомаш проекташ, то есть инҷа об омда истодааст, ҳамаш оби чашма. Медарои мана хе камтар ҳавличаш ҳай. Инҷа боғ, себош. Инҷа якта комнаташ. Ҳа. Ай, чи? Мана ҳозир Салоҳиддин гап мезанад. Телевизор. Инҷа бо якта комната, пешаш мана хе полный оина. Бо дута ваяшай кроваташ. Привет, Ясмин. Все, тебе хорошо теперь? Нет еще? Цветочки собирать. Да, собирай сколько хочешь. Да, собирай. Марин, чизе себ будаса? Себи каб. А, нок ме? Нок. Инҷа беседка. Амир! Привет. Инҷа ошхонаш, гӯшт, ӯшт хелдаги. Картошка мезирбонем, гӯшт мезирбонем. Газашай, оштомашай, басудаош. Короче, ҳама чизашай. Оштомаш. Вообще от души. Шашлик мепазим. Кани ин чизе шуд лахча шуда истода астме? Гармиша. Гир гир ина гир. Инам гир блога. О! Ин вай. Ин шашликчи, ин шашликчи чизе мегӯяд бо культурный таркада шашликчи чизе мегӯяд? Мехроҷака Тошкендан. Мехроҷака Тошкендан. Тоҷик мехроҷака, ӯзбек не фақат. Блогаманги нагӯ ӯзбек будаст гуфтада. Ана Фарух. Ин Шерали, тағобачам. Инаш келинамо, инаш Мунирахон, инаш ҷанам. Инҷонда очам иштиям. Мана ин вай, главарамо мана ино. Инҷа худи шаҳристони Тоҷикистон бо ин будаст. Тоҷикистон анҷа хеле зӯр ҷои салқи шаҳристон номаш. Себоя бентон. 14 Pro. Писари ман кани иҳа иқаин қове. Гито нозу неъматҳои худашинто. Привет, бачам, привет. Ҳа, вообще зӯр. Ин шашлик шо, мана шашлик. Ҳа, нияти нақс кадан дар кор мегӯд ку. Хайрат занит набудас, а? Бахтамова. Я не як дам истад? Сал сал медодагис. Инҷа кӯмир монаку, ҳези монаку хи короче. Кладовка чаш. Мана ин боғаш. Ясмин, как ты? Собираешь цветы, что ли? Инҷа бо алоида дегаша ягон хой агар эстар ба унҷа офтоб ку. Тебе нравится здесь дача? Что за дача? Ну, зона отдыха. Мана хел себошай. Вообще ҳавош тоза, зӯр пойданда сой ҳай оби кӯҳ мебиёд. Сой не, чӣ гӯям, чашма. Фақат мехе пасти ва муфроӣ. Инҷона марда коштааст. Семечка чақчақ карда. Тағом, укоҳом. Кани як поин бафроим чи? Хел оби софи тоза. Ҳоли худо хоҳад кӯвам бироим болош ба овқотамоя пазим. Стой! Амир, ты куда идешь? Амир, ты упадешь? Амир! Ой! Мана ҷои овозӣ мекардагиша видаш мана хел. Инам бентон природа хушрӯ. Кӯҳо, арча, об. Мана инҷа махел дамба када бассейни калон бо ин кадаги. Оби тоза. Вообще вид ба гап нест. Гилочка дем тарка. Хаста рафтан накун. Мана инҷа буд кӯҳ. iPhone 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 16 Pro Max.